Пас ҳукми намози витр чӣ аст? Намози витр, бародарон ва хоҳарони гиромӣ, ин суннати муаккада аст. Расули Аллоҳ бар он аҳамияти зиёд ва вежае медоданд. Пас кадом шумораи витр беҳтар аст? Беҳтар аст барои намозгузор ин аст, ки витрро бо як ракат бихонад, яъне ки ду рукат, ду рукат бихонад, дар охир як ракат бихонад. Далели он ин ҳадиси Аиша радиаллоҳу анҳу аст, ки гуфтанд, ки Расули Аллоҳ са байни анҷоми намози ишо, ки мардум онро атама меномиданд, ва фаҷр намоз мехонд. Баъди байни намози хуфтан ва фаҷр намоз мехонданд, 11 ракат мехонданд, ҳар ду ракъат салом медоданд. Ду рукат мехонданд, салом медоданд, ду рукат мехонданд, салом медоданд ва витрро бо як ракат мехонданд, ва витрро бо як ракат мехонданд. Ривояти Муслим. Витр худаш, витр тоқ як ракат аст, тоқ аст. Масъалаи афзалият, як бо як ракат намози витрро хондан, ин беҳтар аст, аммо се ракат ҳам собит аст, инам ҷоиз аст ва панҷам ҷоиз аст, ҳафтам ҷоиз аст. Намози витрро мо муфассал баён карда ҳастем. Пас намози витрро бо се ракат чӣ гуна хонда мешавад? Пас намози витрро бо се ракат ду тарз дорад. Тарзи аввал: ду ракат мехонӣ, салом медиҳӣ, сипас як ракат мехонӣ. Тарзи дуввум: се ракат пай дар пай мехонӣ, бидуни ин ки дар аттаҳиёт бинишинӣ, мисли намози шом онро қарор бидиҳӣ, ин гуна анҷом намедиҳӣ, балки се ракат ба як салом мехонӣ. Пас оё собит шудааст, ки Расули Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам дар он витр сураҳои муайян мехонданд? Бале, собит шудааст. Аз Убай ибни Каб ривоят аст, ки гуфтанд, ки Расули Аллоҳ дар витр дар ракъати аввал «Саббиҳисма раббикал аъла» мехонданд, сураи Аъларо мехонданд ва дар ракати дуввум «Қул я аюҳал кафирунро» мехонанд. Пас ин суннат аст, ки дар намози витр сураи Аъла ва дар ракати дуввум сураи Қулёро бихонӣ ва дар ракати севум сураи Ихлосро, ракати севум баъди сураи Фотиҳа сураи Ихлосро бихонӣ. Дар ривояти Насаӣ аст ин. Ва ҳамчунин баъд аз салом додани витр «Субҳана алмалики лқуддус» се бор гуфта мешавад. Инро ҳам фаромӯш накунед. Баъд аз саломи витр «Субҳана алмалики лқуддус» се бор гуфта мешавад, яъне ки баъди оне ки ту намози витрро хондӣ, салом додӣ, ин зикрро се бор гуфта мешавад. Дар ривояти Аби Довуд ин зикр шудагааст ва овозро баланд мекунӣ, дар ин ҷо се бор мегӯӣ «Субҳана алмалики лқуддус». Пас оё агар инсон ба ғайри ин сураҳое, ки мо гуфтем, дар витр дигар сураҳоро бихонад, барои ҷоиз аст? Бале, ҷоиз аст ва шояд аз суннат ин бошад, гоҳ гоҳ дигар сураҳоам бихонад дар намози витр. Оё дар як шаб бештар аз як бор витр хондан ҷоиз аст, якчанд витр хондан? Ва дар ривояте, ки Аби Довуд зикр мешавад, Расули Аллоҳ са фармуданд, ки дар як шаб ду витр нест. Инсон як бор витр мехонад, халос, дигар ду витр хонда намешавад, як бор витр хонда мешавад. Чун суол мешавад, ки мо намози таровиро бо имом мехонем, витр мекунем, баъд дар хона биёем, бо витр аз сар бихонем ё витр бихонем, мешавад? На, халос, ту витрро хондӣ. Не ки агар намози нофила бихонӣ, бароят боқӣ надорад. Пас суол мешавад, ки касе ки витр хонд, оё баъд аз хондани витр метавонад қиёми шаб кунад, намоз бихонад? Бале, ҷоиз аст барояш, метавонад. Аз Қайс ибни Талқ ибни Алӣ: дар як рӯзи Рамазон наздим омад, мегӯяд, дар назди мо шом кард ва ифтор намуд ва сипас шаб қиём кард ва бо мо витр хонд. Баъд ба масҷидаш рафт ва бо ёронаш дар он ҷо намоз хонд. Дар ино намозро хонд, масҷидаш рафт, бо ёронаш дар он ҷо бо намоз хонд. Аммо вақте ки намози витр расид, вақте хонаи намози витр расид, дар он масҷиди худаш як марди дигарро пеш гузошту он намозро хонданд ва гуфтанд, ки зеро ман аз Пайғамбар шунида будам, ки дар як шаб ду витр нест. Ин суханро сипас гуфтанд. Ривоят Аби Довуд. Ва касе ки мехоҳад витрро се ракат бихонад, оё баъд аз ракати дуввум барои ташаҳҳуд менишинад ё наменишинад? На, барояш ҷоиз нест, балки се ракат витрро ба як аттаҳиёт мехонад, то бо намози мағриб монанд нашавад. Зеро аз Аби Ҳурайра ривоят аст, ки Пайғамбар са фармуданд: «Витрро се ракат мисли мағриб накунед», гуфтанд. Дар ривояти Ибни Ҳиббон манъ кардагӣ аст. Расули Аллоҳ манъ карданд, гуфтанд: «Витрро се ракат мисли намози мағриб нахонед, намоз витрро панҷ ё ки ҳафт ракат бихонед», гуфтанд дар дигар ривоят, ва онро бо намози мағриб монанд накунед, монанд насозед, гуфтанд. Пас маънояш нест, намози витрро бо намози мағриб монанд кардан ҷоиз нест, манъ шудааст. Се ракат хонда мешавад, бо як аттаҳиёт хонда мешавад. Пас касе ки аз пушти имом намоз мехонад, сипас мехоҳад, ки намози витрро танҳо бихонад, яке мехоҳад бо имом ин витрро нахонад, сипас чӣ кор намояд? Сипас боз намозҳои иловагӣ бихонад ва сипас витрро бихонад, боки надорад. Ки масъалаи ҷоиз будан амр ҷоиз ва раво аст ва ин нуқтаро дар боло бо васеътар баён кардем. Ва касе ки бо имом агар витрро хонд, сипас дар хонааш пеш аз бомдод вақт дорад, оё метавонад намози шаб бихонад? Оё барои ҷоиз аст? Бале, ҷоиз аст, машрӯъ аст, аммо дигар бора витр намехонад. Аммо дуои қунут дар витр кай хонда мешавад? Пеш аз рукӯъ ҳам ҷоиз аст ва баъд аз рукӯъ ҳам ҷоиз аст, боке надорад. Амр дар ин васеъ аст. То як кас мекашад ба сӯи худ, мегӯяд, не, пеш аз рукӯъ саҳеҳ аст, як кас баъди рукӯъ, ишколе надорад, ҳар дуяшон ҷоиз ва раво аст. Ва Паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар бораи дуои қунут бар саҳобагони киром чӣ таълим доданд? Аз ҷумла он чиз, ки ба Ҳасан ибни Алӣ радиаллоҳу анҳу омӯзонданд. Ҳасан мефармояд радиаллоҳу анҳу, ки Расули Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам ба ман чанд калима ёд дод, ки онро дар қунут витр бихонам. Дар ҳамин ҷо аз Ҳасани ибни Алӣ анами дуои қунут ворид шудагиаст. Амр мустаҳаб аст, гоҳе бихон, гоҳе нахон дуои қунутро, гоҳе қунут кун, гоҳе қунут накун, гоҳе даст бардор, гоҳе даст ман. Дар ин амр васеъ аст, ягон ҷои кашмакашиш нест. Дар ривояти Аби Довуд: اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت إلى آخر, то охираш, ки инро ҳамагӣ ба фикр ки як одам аз сураи Фотиҳа қунутро хуб медонанд. Пас суол мешавад, ки оё ҳатман бояд ҳамин дуои қунут хонда шавад? Гуфтем, шарт нест. Намозгузор ҳар дуое ки медонад, дар ин ҷои қунут мекунад, дар ҳамин ҷо дуоро бикунад, ишкол надорад, барои ҷоиз аст. Чун як дар намозҳои таровеҳ қунут мешавад, инро намехонанд, дуоҳои гуногун мехонанд. Анамихе дар ғайри Рамазонам дар витр қунут гуногун хонда мешавад, ҷоиз аст. Оё дар қунут дароз кардан дуо ҷоиз аст? Дароз кардан дуо дар қунут ҷоиз ва раво нест, чун Расули Аллоҳ салам бар Ҳасан дуои кӯтоҳро, фарогири тамоми масоилро таълим доданд. Аммо агар касе агар танҳогузор бошад, намоз бихонад, бигзор намозҳоро тӯлонӣ бихонад, бигзор рукӯъро тӯлонӣ кунад, бигзор дуоро тӯлонӣ кунад, барояш амр васеъ аст. Дар ин қунут ҳамон дуоро маънои дуо ҳаст. Дуое ки дар витр карда мешавад, инро қунут мегӯянд, қунут кардан. Пас ҳукм дар ин ки имом баъзе вақтҳо қунутро тарк мекунад, чи аст? Дар таровеҳ мешавад ин корро, дуруст аст, ишкол надорад. Гуфтем, қунут аз воҷибот дохил намешавад, гоҳе ҳам таркаш ишкол надорад. Дар боло гуфтем, гоҳе бикунад, гоҳе накунад, гоҳе даст бардорад, гоҳе даст набардорад. Ва ҳукми истиғно бо дуои витр ва ғайра чи аст? Аз салафи солеҳ раҳматуллоҳи алайҳим зикр нашудааст, ки инро беэҳтиёҷ дониста бошанд ё ки инро бениёз дониста бошанд ё инро ҳамеша тарк карда бошанд, балки вай дуо ин сипари мусалмон аст, яроқи мусалмон аст, ҳамеша карда мешавад, ҳамеша гуфта мешавад. Пас ҳукми зиёда кардан ва илова кардани дуо дар витр чи аст? Ишкол надорад, вале тӯлонӣ бад нашавад, ки агар ки имом бошад, барои мардум машаққат шавад. Танҳогузор бошад, ишкол надорад. Дар бораи гирияи баъзе аз мардум дар дуо дар намозҳои фарзӣ ва нафл чи аст? Боке надорад. Гирия агар беихтиёр меояд, боке надорад, дар ин амр васеъ аст. Агар бо хушӯъ, фурӯтанӣ бошад, аз тарси илоҳӣ бошад, ин барки матлуб аст, таъсири Қуръон дар қалбаш аст ва ғайра. Пас касе ки агар витрро шабона аз даст дод, баъдтар онро дар рӯз қазо медорад. Аммо витр не, балки ҷуфт. Агар як ракат мехонӣ, ду ракатш мекунӣ, агар се ракат мехонӣ, чор ракатш мекунӣ. Аз Абу Саиди Худри радиаллоҳу анҳу ривоят, ки Паёмбар саллаллоҳу алайҳи фармуданд: ҳар кас ки витр хобаш барад ё онро фаромӯш кунад, вақте ки ба ёдаш расад ё бедор шуд, пас онро бихонад, гуфтанд. Онро адо мекунед яке чиз бо ҷуфт. Пас ин барои он касе ки он витрро беқасд тарк кардааст, дар хоб он фаромӯш кард. Баъзе аз занҳо мегӯяд, ки дар намози таровеҳ ки ҳозир мешаванд, рӯйҳои худро мепӯшонанд. Оё ин амр ҷоиз аст? Агар мардуми номаҳрам бошад, бале, ишкол надорад, валекин агар алоҳида бошанд, маҳкам бошанд, набояд зан рӯяшро пӯшонад. Пӯшондани рӯ дар намоз ҷоиз ва раво нест, магар дар зарурат. Ва баъзе аз мардум дар масҷидҳо ҷойҳои худро ҳамеша иваз мекунанд. Оё ин ҳукмаш чи аст? Оё ин ҷоиз аст? Ин кор аслан лозим нест, ва чун ин вақти зиёдеро боз зоеъ мекунад, шояд дигар касоро озор бидиҳад масалан. Аммо ҷойҳои холӣ бошад, ҷойҳои холӣ бояд пур карда шавад. Ва инам аз суннат нест, ҷойҳоро иваз кардан, масалан, дар тароведа, чун асос Паёмбар гуфтанд: ҳар касе ки бо имом қоим шавад, то имом баргардад, намозро ба анҷом бирасонад, барои ӯ савоби қиёми шаб навишта мешавад, гуфтанд. Ривояти Тирмизида. Ва баъзе аз мардум дар Рамазон аз пушти имом, ҳангоме ки намоз мехонанд, бо дасти худ мусҳафҳоро мегиранд ва аз рӯи мусҳаф нигоҳ мекунанд. Ҳукми ин чи аст? Ин кор аслан лозим нест, чун ин кор зеҳнро машғул мекунад, кори беҳоҷат аст ва ҳамчунин боис мешавад, ки тарки суннат шавад, гузоштани дасти рост дар бораи дасти чап ё ки бардоштани дастҳо, тарки ин шавад. Барои ин кор ҷоиз нест, яъне тарк кардани он беҳтар аст, яъне тарк кардани он яъне ки беҳтар аст. Баракаллоҳу фикум. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. Ва алайкум ассалом. Ва хуб ҳастед, иншоалло, хуб ҳастед. Шумо гуфта будед, ки ба ҷои дуои қунут бо забони худ тоҷикӣ мумкин нест хондан. Мо инро гуфтагӣ набудем, мо инро гуфтагӣ нестем, балки мо гуфтем, ки талош намоед, ки дар намозҳои фарзӣ ё ки нафлӣ дуоҳои қуръонӣ бихонед, дуоҳои қуръонӣ бихонед. Агар дуое намедонед, агар ки дар витрам, ҳатто ба суоли шумо бармегардем, дар витрам агар ки шумо дуое намедонед, пас ба забони тоҷикӣ ҳам дуо кунед, валеки талош намоед, ки дуоеро биомӯзед. Албатта, дуоҳои суннатӣ бошад, бо забони арабӣ бошад, аслан бояд, бале, ба ҷои дуои витр, ба ҷои дуои витр, ба ҷои ҳамон дуое ки қунут аст, ба ҷои вай дигар дуоҳо ҳам кардан барои инсон ҷоиз ва раво аст ва амр дар ин васеъ аст. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳи баракатуҳ. Дуои витр бо забони тоҷикӣ хондан мумкин аст? Ҳозир гуфтем ку ҳамира, ҳозир ҳамира гуфтем. Агар намедонӣ, пас аз ёд кун. То аз ёд кардан, пас дуо кун, пас дуо кун. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Ва алайкум ассалом. Ин гуна масҷидҳо масҷиди зирор? Чӣ гуна масҷидҳо масҷиди зирор? Масҷидҳое, ки дар он ҷо шикори аҳли суннат аст, дар он ҷо суннатҳои паёмбар ҷиноят аст, масҷидҳое, ки дар он ҷо тавтиаҳо, гуфторҳо бар зидди суннат, бар зидди китоб ва суннат гуфта мешавад, масҷидҳое, ки дар он ҷо ба сӯи бидъат, ба сӯи ширку бидъат ва куфру залолат даъват карда мешавад, масҷидҳое, ки дар он ҷо ҳамеша сухани нодуруст ва ноҷо ва ғайбату дигар дигар чизҳо аст, дар он ҷо амри бар маъруф, наҳи аз мункар нест. Ино масҷиди зирор гуфта мешавад инҳоро. Хайр, дар ҳамин ҷо басандагӣ мекунем, иктифо мекунем. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Аллоҳ аз мо шумо қабул намояд ва бар мо шумо тавфиқ бидиҳад ва моро бо аҳли хайр пайваст намояд ва моро аз ин неъматҳои моҳи Рамазон маҳрум насозад, балки моро ба шаби қадр бирасонад ва тавфиқ бидиҳад. Дарси дигар, иншоалло, ки дар баёни даҳаи охир ва шабҳои қадр суол ҷавоб мекунем ва дар ин мавзӯъ ҳам суҳбат мекунем بإذن الله تعالى. Ва Аллоҳ سبحانه وتعالى тавфиқ металабем ва тавфиқ мехоҳем. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.